Ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, марҳамат, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Хай, як борга, бачаҷон, зодрӯзут муборак, худо садсола шавӣ, бача. Раҳмат, очаҷон. Зинда бошӣ, бача. Биги, бачаҷон, биги, ман ту бихӯр, бачам. Чун дар пеши меҳмонон намондӣ бихӯрум? Ви, бачам, ай ба ёхи олба мегӯянд, ки сарди гишнай чия мехӯра. Ина меҳмон рафта, ба ҳазир биги, бихӯр, бачам. Айба, айба, фта. Бихӯр, тақтақа бихӯр, бачам, ку бики, бо кадом меҳмон омад, чи хеку. Озир, озир. Оча, амуким, ай амуким, биё, амуким. Биё, биё, ака, биё. Биё. Ака, хуш омадӣ. Сози дига, Садиҷон, саломатиёт хуб аст, Раҳмат. ҳама назар. Ай боло. Хай, як бор дига зодрӯзот муборак боша, ки ҷиян якаву Раҳмат. ина касуну бурук. Аму касим руки сирхай. Ҳо, ина як касуну, ҳами ранги сирха нағз медиди, як касуну бурки сирхи харди барои зодрӯзот. Раҳмат, аму. Биё, ака, биё, ака, фақат худа дер мекунӣ, ака. Э, хай. Биши, акаҷон. Як камтар кор доштум, Акаҷон. ҳайди меам, кор бурум. Сози дига, янга? Раҳмат, Саломатиёт акаҷон. хуб. Худо сози хубе. Меша, акам куҷо дор? Магазинра бодринг харид. Бодринг харид? Оҳо. И дар зимистон бодринг аста? Бодринги салёнигӣ барои дастархон. Садиҷон. Дига муборак шава, Садиҷон, зодрӯзот. Раҳмат, амуки. Чанд шидӣ? 13 да. 13 да? Э, қанд шав бизана, садсола шай. Раҳмат, амукиҷон. Салом. Акаҷон, биги, ман ту биги, нава кашидам. Ма акр рости гап, янгаҷон, айхона хурда омадагим, то анамиҷа ма серам. Ака, ба хотири зодрӯзи ҷиянак така миятеата бих, ки ҳамоакам бихӯра. Акр садқаи сартон майливу, охир наметонам хурда, мегум ку, то анамиҷа ма серам. Хай, Охир. бухор. Э, хай, ядона як, акаҷон, Худат ядона. мешав. Охир, Саъдиҷон, гуфтум ку, то анамиҷа ма серам, серам. Хай, миятеата бигам. Хай, биги, хай, бичаш, охир. Биги, акаҷон, биги, биги. Хай, ака. биё, агане Биги, ака. ба хотири ҳами зодрӯзи Саъдиҷон, биё, Саъдиҷон, биё, хита. Биё, ман. Биё, янга, шумо бигиред. Раҳмат, ҳози якати меҳмоно ман хурда. Бисмиллоҳ. Раҳмат, биги. Майли, хай, на, ма пеш бишинам, агане шумо хурде на, Ман янга? ака хурдам, биги. Майли. Янга, бигире. Раҳмат, ман шумо ҳози бигиред. хурдам, раҳмат. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Садиҷон, Садиҷон, амакида чой биред, амакида чой биред. Амачам. Мода барои кор як бор дига, Садиҷон, зодузод муборак шава. Ма саросимаем. Бишин, амукиҷон, ози ота меои, охи. Оҳо, ака, бишине. Бегаҳ миём, ма камтар саросима таракам, янга, ба бегаҳ миём, насиб бошад. Хуш омадӣ, акаҷон, хуш омадӣ. Зодрӯзуд як бор дига муборак шава, Садиҷон. Хуш омадӣ. Ха. Оча, амуким гуфт, ки то амиҷими серум, то амиҷими серум, амиҷаш то амиҷиша 48 манту мебурдаӣ. Занак, имрӯз обеда чӣ авқот кардаӣ? Микрон. Бо ҳам микрон. Ҳами як дег гӯшбурён боша, ки биканиси, биканиси, ҳами бизани, шикам сер шава, охӣ. Оҳ, мардак, як умри дар пай шикамти, фикри шикамта мекунӣ, фикри бачара намекунӣ, фикри зантиира намекунӣ. Зан битӣ? О. О, шароит набоша, занак, куҷо занаш битем? Ман дар ҳамин фикраш ҳастам, охӣ, не ки шароит даст намета, охӣ. Чӣ хел шароит нест, мардак? Обрана гова бифурӯш, бачамона зан бите. Э, рост мегӯе, и калла не, и давоми гарда, занак. Э, ақл бигирифта, бовар кан, да ёди ман набудаму гове. Баъд ягон ҷамъкардагӣ дорӣ, охӣ? Э, ҳо, ҳастай, дисм ҷамъ кардагӣ ҳастай, дорем. Дорӣ? О. Тамом, агане гова мефурӯшем, ҷамъкардагӣ тира мегирем, дар болош мемонем, мегирем, бачара зан метем, насиб Мешава, бошад. мешава. Баъди ягон нағзида пағзида дорӣ, охӣ? Э, нағзида духтари амай хима метумош, духтари қад баланди хушрӯ мехона. Э, фарзандома қатит хеш накун. Барои Фаҳмидӣ барои чӣ? Духтари холата доди бачаи калони ман, ишама духтари амай хидм да метам, ягон. Не, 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 не. Ту ҳаму Чика нагуфтай, не. Ҳаму амаи раққосата мегӯӣ охи? О. Намешава. Ман духтари амаи хидма мегӯм. О, амам раққосай, духтараш неку? Намешава гуфтум. Ман духтари амама метум. Фаҳмидӣ мара? Ма гуфтестам, ма духтари амаи хима метум. Эй, амад намешава мегум. Амаи ма зурай. Амаи ма зурай. Не, ами ам. Очаҷон, очаҷон, чун шумо ҷанг доред? Чи, Садиҷон, чи не, гап зесам, отат кати мегум ки амаи ма зурай, отат мега амаи ма зурай. Ҳамира гуфтум, ку бугу бачам. О. Амаи ки зурай? Очаҷон, амаи шумоам зурай, амаи отамам зурай. Ҳаму говмона кай мефурӯшед? Ҳами боби Саъдӣ. Салом алайкум. Ассалому алайкум. Боби Саъдӣ, созӣ, саломатиёт хубай? Раҳмат, шумо надед. Ҳама назай, тенҷӣ? Раҳмат, шумо надед собин. Э, биёмон. Чо кардем? Ҳами як гап шунавидум, бобои Саъдӣ, эътиқодум ай шумо гашт, бовар кун. Шумо як шумо раиси маҳалла, шумо як одами ба фарҳанг, шумо як одаме ки 100 нафар шуморо бибина, афсӯс шуморо мехӯра. Шумо он нафаре ҳасте ки тамоми кас меай шумо совет мегира. Э, ту шавшав накун, зардолу гап гапдан чӣ гапай? Зардоли гап ҳамин ки худо чанда даромадӣ, боби Саъдӣ? Чанда даромадам? 75-да. 75-да? 75-да. Янгам чӣ? Янган 70-да. Ба изо намекаши, якай Саъдӣ, изо намекаши ки дар ҳамин сари период ҳаму кампир ай ҳаму хона пеш мекунӣ. Кампир айби худишид. То ба кадом худое? Ҳамин кампира айби худишид аге. Чи айби худиш? Чи айб шид ки Чӣ сириш айб кардӣ? шид, чӣ айб шид сир кардӣ? Ҳамин нисфи шом меша, нисфи шаб, соатҳои 1 шаб, 2 шаб меша, мегам мусафед, бихе кондитсионери гирон кун. Ман як мусафеди пир, он соза ҳамин ҷом хайда, ҳамин кондитсионери гирон мекунам, бо миём мегум дроз бикашам, мусафед хе кондитсионери бикиш. Бо миём мусафед ҳамин кондитсионери бикашам, хай хулоса гап, мега телевизорро ку, телевизорро пӯш. Света гирон кун, бикиш. Бура холодильник ку, ку дарша пӯш. Бура ҳамун бедор шудам, сириш кардам. Хай, ҳаёти зиндагӣ охи. Хай, на ӯ зани нав, ина зани нав овардаги, зани ҷавоне овардаги, чӣ хуб будара? Зани ёша чӣ хубӣ дора агани? Чӣ хубӣ дорам? Е, ин роҳат буда е. Чӣ хел? Ҳамин 8 бега меша, мебурои мерам. Бо 8 саат барвақт меои хона медуроя, ҳана то омадан мо ба ҳазур хоб мерам.